Салому алейкум, бародарон. Алейкум салом, алҳамдулилло, шумо сӯзен, хубем. Ин ҳаминҷа кор биромадаем, бародаро, майда майда тарафи квартира рафтесем. Ай Садовод биромадаем, ина ай Садовод биромадаем, майда майда квартира рафтесем. Бародаро, ҳози ку ҳама ҷамъ шава, нашоти ҳамон видеои додараке, ки айдус додем, нашоти ҳаму як ку чахчахора чӣ кунем, насиб боша. Бародаро, ҳамаш ҷамъ шаванд, иншолло, ки баъд нашоти ҳаму камтар гап занем. Эй, Аллоҳ! Ба фикрам, чендаои одам кам медрояд. Ина, бародаро, пеши Садовод даем, навай кор биромадаем, майда майда тарафи хона рафтесем. Гуфтам, эфир кунам, нашоти ҳамун додараке, ки ғалтида будай 25-ум этаж, нашоти ҳамун яду чӣ гуфтанӣ будам. Бародаро, ай сабабе ки корам беҳади бад бисёрай, ай сабабе ки корам бисёрай, дига ҳозираш да вақт нестай, ки ягон навор кунам нашоти ҳамин чиз, мисол, партом каналда, ки мардум тамошо кунанд. Бародаро, ку ҳама ҷамъ шава, баъд насиб боша, нашоти ҳамин чиз гап занем, беҳтарин мешава. Ана ҳозираш да нав уже 16 нафар шидем. Бародаро, ҳама бародаро ҷамъ шава, иншоалло, баъд нашоти ҳамин чиз гап мезанем. Аллакай 22 нафар даромад. Ана ҳамамон ҷамъ шем, иншоалло. Торик шид уже. Хоб, салом, ака, чӣ гап шида, родной? Ҳамн бародаре, ки ай 25-ум этаж ғалтида буд, нашоти ҳамн бародар гуфтанӣ доштам. Аки хелай ки мурдан ҳақай, ҳамамон мембирем, як рӯз не як рӯз мембирем. Лекин ман фикр мекунам, и додар беҳади бад ёш буд, бигем, 18 сола буд. Ба як мақсаде омад, ки як даҳан нонша биёва. Дар насибаш ҳамин чиз будай. Хайр, ҳамин дар ҳаққш дуо кунем. Рости гап, ҳами комментҳоро ҳамаро хондам, сесад чандта буд, қариб 400-та коммента. Якум видеоае ки дидам, машоалло, мардум гапҳои хуб гуфтай, беҳтарин гапҳо гуфтанд. Ман всё равно бовар надоштам, ки дар ҳамин видео ҳами ягон одаме пайдо шавад, ки ягон гапи безеб бигӯяд. Худоро шукр, ки гапҳои хуб гуфтанд мардум. Ана баъд, бародаро, и хелае ки ана одами ба ақл боша, места фикр мекунад, мега: як рӯз на як рӯз ман ҳам мебарам, мерам, чӣ дар кора ҳами гапи безеб? Хулас, бародаро, ҳамин додаре ки дар Подолск шид, бародар мега, Подолск дашидак, ана дар Москва ҳамин хел шудааст. Аки хеле ҳолатҳо дар тоҷикои хел беҳад бисёр шуда, бародаро. И якум бор нест, ман фикр мекунам, не ки дар байни ҳамин қадари шидак. Дар байншон бои ёштарак буд, бигем, бачаи ёш буд. Хай, худо раҳматш кунад, раҳмату мағфират кунад ва ҷаннатул фирдавс барош насиб гардонад. Омин, омин, омин. Бобоҷон, созӣ, Навиёи Сафаралӣ. Хая дода, мақсад гуфт, ки ҳамтари ҳодиса шидагиай. Гуфт: охира ман ҳамаша ба кала гирифтагам, короче, ҳамаша ман худам мекунам, видеоро удалить кун. Ман гуфтам: видеоро удалить кардан намешавад, видеоро удалить кардан. Хай, кадоме ки мақсад ягон ка блогерӣ ка боша, ин чиза медонӣ, ба чӣ сабаб намешава удалить кардан. Ман гуфтам: видеоро удалить кардан намешава, фақат метавонам, ки обложкаи болоша дига кунам, не ки видеоро хича удалить кардан наметавонам. Хулас, ки баъд чӣ кард? Гуфтам: шумо кӣ мешенуда? Гуфт: ман хеш таборушум, ҳамаи амира ман ба гирифтагиам, ман худам мекунам, короче, бигӣ видеоро удалить кун. Рости гап, ман дига вақт наёфтам, ки обложкашани дига кунам, барои корам беҳад бисёрад. Дига видеоро обложкаша алиш кар натонистам, ҳамин хеле истод. Ҳамин рӯз баъд қатъи ҳамун хонаводаи ҳамун раҳматӣ қатъи гап задем. Короче, гуфт, ки ҳамун одам ёдани занг зада, ӯ ягон чӣ намешида, ягон ёрдамам карданӣ набуда, ҳамин ягон ёрдам карданӣ набуда. Ва ӯ мақсади гапа гуфтае, ки шумо мардуми шаҳри Туза шармода карданиен ба ин видеотун. И кадми ҳамун шаҳри Туза гуфта, мардуми шаҳри Туз, уҷа навиштагӣ буд ку нояи шаҳри Туз, шумо мардуми шаҳри Туза шармода карданиен. Ӯ ба ҳамун мақсад мара занг задае, ки биги видеоро удалить, ки мақсад ки мардуми шаҳри Туз. Охир якумеш, ки шармандагӣ ва айб, ӯро мегӯянд, ки ӯ дуздӣ мекунад, ӯ ғарӣ мекунад. И ягон ҷои айбш нест, просто дар ҳамин ҳолати вазминиш як бародари мусалмонаш дастгириш мекунад. Ягон ҷои айбш нест, ман фикр мекунам. Гӯё ки ӯ бародара номусш бурда. Барои ҳамин чӣ мара занг зад, ки ҳамаша ман ба кала гирифтагиам, ҳамаи расходша ба кала гирифтам, ман худам мурдара мегирам, ба Тоҷикистона мебарам. Хулас, ки и ба ҳамон хотир буда, ки мардуми шаҳри Туза шарманда кардани. И хел ман намедонам, ака. Кардам то тонистагим. Гап нест, апай Парвона, худо хайрта қабул кунад. Сӯзи апай Парвона, бахшиш, ки гап зои нав дидам мешавад. Худоро шукр, шумо созен, хубен. Хай, ака, дар дунё ҳар каса фаҳмида намешавад. Рости гап, ма бобои Лангари қатӣ динашава гап зан, бародар қатӣ гуфтам, хеле гап чапай. Гуфт, пурраи хел мақсад одами чӣ, пуррай мақсад аҳамият натӣ. Зинда Маъруф Набиев Сафаралӣ. Кадом маъруф, брат? Ҳазор раҳмат ба хайр. Ина, бародаро, просто мегӯм, ку ма да вақт, ба номи Аллоҳ, беҳади бад проблема набоша, ку ма навор када мепартофтам. Алҳамдулилло, на айдина тои рӯза суми хушрӯ ҷамъ шид барои ҳами худораҳматӣ. Бигем, таи 100 000, мумкин тои чи набошад, 100 000 гузашт. 100 000 вор ина 100 000 ҳисобш мекунем, 100 000 гузашт рубл. Хай, иншолло, ки бо мардум дальше ёрдам кардан мегирад, видеора бо дальше тамошо доранд. Ҳами дастгирии шумоае, ки ҳами бигем видео пеш меравад, лайк, комментҳои хуби шумоае, ки мо пеш мерем, бародаро. Иншолло, ки на бигем ҷасада мебаранд, ана наворша, иншоаллоҳу раҳмон, ана мепартом каналда, мебинем. Хай, дасти ман ҳами қамиёя, ман документ надорам, бародаро, чӣ дурӯғ бугум. Рости гап, якумаше, ки документ надорам, дуюмаш, ман забона хушрӯ гапзан наметавонам, бародаро, ҳамин мардакӣ гап, сеюмаш, ки тарзи равон кардан ҳеҷ чизоша ман намефаҳмам. Ман чӣ дурӯғ бугум? Ана бобои Лангарӣ кадаст медонад, ҳамаи ҷои Россияра медонад. Ӯ чанд сари сол шуда инҷа, чанд касора дастгирӣ кард, роҳӣ кард. Баъзе мардуми худ ношукрай. Уно мардаки хуба нигаҳ ки чанд кас, баъзеш метарсанд ай квартира, валлоҳ қасам, бибурӯянд, лекин ав мардаки хуб мерава, мурдора роҳӣ мекунад, ку бо мардуми хун паст мезананд. Ман гуфтам, ку ман ҳеҷ да кор надорам байни Эсем Шарипов, бобои Лангарӣ чӣ гапай, байни ӯ ва ӯш чӣ гапай. Ман ҳамаша чи нами блогере, ӯ фарқ надорад чанд қа подписчик дорад, ӯ бародари тоҷики ман. Ман ягон чи, ягон кина надорам, ягон чи надорам, ҳамаша ранги бародари худам. Тарафи чӣ рафтисам, бели дача тай ашан қати. Короче, Маъруф совхозӣ, акай Маъруф, ба фикрам, бача акай Корчаев, агар хато накунам. Чӣ шид ҳолатш? Амое ки ай 25-ум этаж ғалтид, видео кардем, амура мегӯй, брат? Гуфтум ку, бародар, садовод да кор мекунам, ай садовод, ака, ҳар вақта такси бела дача, амуҷа квартирамун, ҳар вақта такси хат мерафтем. Ирӯзаша эфир ки кардем, ба ҳамин хотир рафтесем. Хуб. Чӣ шид? Фаҳмо, фаҳмо, бародар. Рости гап, ура видеоша уна партофтем. Ман ҳами як чи дорам, ки ман любой ташаки навор мекунам, дар канала мепартом, бародаро ёрдамаш мекунанд. Ман рум намешава занг бизанам, рости гап, бугум чанд сума ҷамъ шид. Ростша бугум, то худаш ягон чи занг назана, нага ки додарҷон, ҳазор омад, ин омада, нами қасум ёрдам кардан, ман худам наметавонам занг зада ки бугум чанд сума ҷамъ шид. Ҳами рости гап, намедонам, аку бародарда чанд сум ҷамъ шид, нашид, рости гапа намедонам. Ман қатъию ягон договор дам, ки сумша бипурсам, бугум ки хай, на 50 фоизи шайма. Ман ҳамо ай барои худо гирифта видеоша пар медонам. Ай ҳама да қимат вақтай. О, нафаро мара занг мезанад, мега: «Та ҳами фоида мебинӣ?» Ман ҳами ҷавобам ҳами ай, ки фоида ма дар дуои ҳамо одам мемонад, тамом. Ягон чӣ надорам, фоида надорам. Хай, ҳо, баъзеш мега: «Додарҷон, ай қасумат метам». Ман рост шавум, қабул намекунам, мегум: «Не, туғри, ман худам кор кардастам». Агар не, ки да сум дар кор нест? Ҳама зиндагӣ да сум дар кор, не ки бо дуоам беҳтарин чизай. Ҳоли як бародари га, ки ба ёдтон боша, агар видеоша дида будем, дар даруни оғил зиндагӣ мекард. Анам бародар уже, алҳамдулилло, ина бигем, сум ҷамъ шид, як идеяи хубш гуфтем. Аммо ака калон айне ки гапа гӯш кард, ба худо гуфт: «Додар, айма калон майдаам бошӣ, чизе бугӯй, ма аму қарзош ҳамаро расчёт кард». Ин ози, худора шукр, дар аму бозоршон. Ана аввал гуфтам, помидорро, қаламфур, ҳамин чизоро биёр биза, овар, зад, фоидаи амуро гирифта, чӣ кард, короче, фоидаи аму сумишда ҳами формои кӯдакона, ана попшинам, таи чизо овардак, бизнес кардесай. Худора шукр, хеле хиша гирифта, ози ҳамин нони хича худаш ёфтесай бе проблема. Аки дунё ҳамияй буфурад, ки пеш бирай, як каса гӯш мекунем, мешава ҳамаш. Ин ҳамихе, бародаро. Эй Аллоҳ, аки рости гап, ҳар вақта бигем, барвақт меомадем ак ай коро. Ин рӯз камтар корубор бисёртар буд, ба ҳамин сабаб дертар биромадем. Ҳар вақта такси қатӣ мерафтем, ин рӯз дертар бимемам, баъд эфир кардам, ба хотири ҳамин пиёда оместам. Набошам, такси қатӣ мерафтам, як қадам рай оқа дур нестай. Хайр, ҳамин, бародаро, ака ин хелае ки ҳамин дунё худаш 2 рӯза. Ба худо, ҳамдигарона ёрдам накунем, тоҷик тоҷики хича, мусалмон мусалмони хича ёрдам накуна, ҳеҷ вақт як миллати дига, як чи дини дига омада мо шуморо ёрдам намекуна, бародаро. Ма дар линаи, короче, чӣ даям? Ҳоз бе аввали бародара ҷавоб тем. И бародар мега, зангш задем, ами Абдулло Қосимов бародармон мега, короче, зангш задем, мега ки 4500 рубл ҷамъ шида, як навор дига. И хелай, бародар, ки ман рости гап ҳоли қачи дига гап назадам. Ҳозираш да ман вақти видеокунӣ камтар проблемае. Ба худо, чандта видео дорам, вақт надорам, ки монтаж карда каналам да партом. Рости гап, да чандум линаи? Линаи 21 да, брат. Ана, салом, сӯзи бародар, метавонем суҳбат кунем? Маро баъд бишносӣ, ҷавоб метӣ. Иброҳим, Иброҳим, брат, бо ҳамоам хизматам набошӣ. Иброҳим чӣ кард? Номеро ман дори, ватсап ма не, бача, бихон. Салом, салом алейк, ака. Алейкум салом. Да чандум иҷа кум тарафа? Иҷа тарафи айсадавор, тараф чи, бела дача мерай, ҳамун тараф. Иҷа чӣ гапа? Кадоми ҷон ба ҳақ супурда? О, бародар, як додармон 18-сола буд, ҳамо бигем, ай 25-ум ошёна ғалтида буд. Ҳамин бародарои хайрхоҳ кӯмак кардан, ана сум ҷамъ кардем. Иншоаллоҳу раҳмон, бояд ҳамин бега мебурданаш, намедонам, акуже бурданаш, набурдан. Ҳамин рӯз гап задам, гуфта буданд, ба бегара ай морг мебуроранаш. Худо аки ба хубӣ бибуроран, баранд дар Тоҷикистон, гуручӯбиш кунанд, беҳтарин мешавад. Буги номерора, брат. Не ки фақат ин номерои Тоҷикистона, фақат ватсап дорам, ватсап кор мекунад. +992 988 и ватсап. Тоқа WhatsApp кор мекунад. Занг биза, бо ҳам суҳбат мешавем, иншоалло. 988 54 54 46 63, 988 54 46 63. Гирифти, Иброҳим брат? Алоқа бибро, иншоалло, ки бо гап мезанем. 988 54 46 63. Линияи 21 да, бародар, ана чӣ савдо мекунем? Обувь, линияи обувь даем. Ана маъруф, шинохтам, акай Маъруф. Чокай, акай Маъруф, саломатиҳо хубай? Салом алейкум. Алейкум салом, бародар. Хуб, чӣ ҷавоб кадом гуфтум ку, бародарҷон, линияи 21-м да контейнери ст 483. Уже мо контейнер бигем, споридем, полный азарбайҷониё да споридемаш. Мо обувь савдо мекунем, во ака чи савдо мекунанд? Полный зимний одежда. Хуб, ки ҳами бачааки, ки ҳами додараки, ки 25-ум ғалтидаму, не, бародар, и додар родной нест. Хай, барои ҳамам додар мешав. Не, додар родной нест. Мақсад, ман видеош кардам, партофтардам, бародаро кӯмак карда буданд. Бигем, додари родной нест, рости гап. Не ки барои ҳамам, бигем, додари родной вор ҳисоб мешавад, тоҷики мову шумо. Хуб, чӣ, Абдуҷаббор чӣ мега? Бобоҷон, хеле ассалому алайкум, ака бобоҷон, сози тинҷӣ? Алайкум салом, мешавад, худоро шукр. Парвона, як сумам хайр аст, иншоалло, савоб мегирӣ. Қумсангӣ видео дар Ютуб ҳаст. О, бародарҷон, бидро, видеоша тамошо ку. Охирон наворе ки партофтам, амоай мешиноси бачаи қумсангирира. Ассалому алайкум, ай номи бачаҳои Деҳсор Халиқов. Деҳсор, Деҳсора ёд кам, ки бовар ка, гандае бад ёд кам Деҳсора. Хоб кардам, 500 рубл. Ассалому алайкум аз Бишкек. Алайкум салом, мардуми Бишкек. Мо бачаҳои қумсангирем. Ахир ба ми эфир кунем, дар таи дом шитагим, ами ахир меян, меқафан, мебаранам да. Эй Аллоҳ, ягон дакунӣ надорем, мегиранд, мебаранд. Чокай, акай оби? Ин ҳами ҳавои тоза дақиқа бишинем. Ова. Хоб. Мумин, о Мумин, ку ягон чӣ бинавис, брат. Шавад. Ман документ доштам, як сутка доштам. Э, одамои документдор қати мо маҳкам буд, дофар будан. Одамое ки документ доранд, қати мо маҳкам буданд. 100% документдоро маҳкам буданд. Ассалому алайкум, акай Бобоҷон. Салом аз Кабудиён, Усмон сози тинҷӣ. Алайкум салом, акай Усмон. Худоро шукр, худат хубӣ? Ассалому алайкум, Бобоҷон, брат, ман Абдулло Вали, бачаи амаш. О, анами ина бародаре ки нависондесай ммм кагиай, ина мегӯяд: «Ассалому алайкум, Бобоҷон, брат, ман Абдулло Вали, маит бачаи амаш». Аму маита, мурдара бачаи амаш мешавад инами бародар. Ман граждан будам, бовар кунед, доштан ман. Шумо продавец? Не, ман продавец нестам, ман боло дар склад даем, ҳамун размери пупчи подавать мекунам. Ҳамин дурӯғ чӣ дар кораи шумо продавец? Тоҷикистон хеле ёд кардам, худам аз шаҳри Туз, ҳозир дар Бишкек истиқомат карда истодам, тоҷикиро аз ёд баровардам. Камкам тоҷико қати ҳамсӯҳбат шавад, тоҷикиро фаромӯш накунед. Мардуми Қирғизистон иҷа кор мекунад дар ҳамин Садовод, тоҷикиро 100% гап мезананд, ки қирғизи тозаанд. Шумо чӣ хел тоҷикем, ки забонро фаромӯш мекунед? Ягон миллат бояд забони худша гум накунад, фаромӯш накунад. Фарқ надорад, ӯ кадом давлат меравад, фарқ надорад, дар кадом давлат ба дунё меяд, бояд забони модариша бидонад. Брат, котеник ова ова Зиёдулло Каримов, о дода, акаи додари намиҷа шитагием намиҷа. Мариям, хуш бош, тоҷикӣ меҳмон мешавад. Брат, гузам бечора, гишна ташна чош хунукай, подвал ҷӯш, дилам сӯхт. Хона будро. Набиев Сафаралӣ. Э, ба хайра, иншолло. Салом, чӣ гап рафтесай? Ҳеҷ, дар бораи ҳамун бародаре ки 25-ум этаж ғалтида буд, дар бораи ҳамун бародар. Шумо дар куҷо Осиёи? Сарҳади Ашт. Бале, навиштам. Тамом, брат Иброҳим, иншолло, ки бо ман ответ метавам баъд эфир биромадан. Зура, як сол ҳаминҷа зиндагӣ кардем, аҷоиб ҷои Тоҷикистон. Медонам, акаҷа вес ҳаминҷа бигӯем, тоҷикай мешава. Ҳама инами зданиҳои баланди мебинӣ, ҳама тоҷикай, мегӯй дар Тоҷикистон истиқомат кардестай. Ҳама тоҷикай ҳаминҷа. Қадами загит ҳама тоҷикай зиндагӣ мекунад. Ойликш чанд сумай? Ойликш 50 та. Иҷа ҳама тоҷикай, бародаро. Салому алайкум, бачаи хуб. Алайкум салом. Аз куҷои Тоҷикистон будӣ, Мариям? Мешавад, худоро шукр, шумо созем, хубем. Нозимзода 03. Ма чӣ даем, брат? Москва, да тарафи Котельник. Белая дача мегӯянд, тарафҳои ҳамин наздики Садовод. Ҳамунҷо даем, брат. Иншолло, ба наздикӣ тарафи бо Тоҷикистон мерем, ай Тоҷикистон худо розӣ боша. Бо ҳамун мерем ҷои кори пешина, файрод кардистан, иншоалло, ки бо ҳамун Туркия мерем, худо розӣ боша. Зинда бошӣ, брат. Садоводаи? О, Садовода, ҳамунҷа кор мекунем. Бобоҷон, бародар. Ина бародармон ина мега: «Зулфиқор додара салом бугӯ, брат». Ина, бародаро, и бародар гуфтесае, ки саҳар, иншоалло, ки маҳита, иншоалло, ки мегиранд, ватан мебаранд, Худо розӣ боша. Иҷа да садовода кор мекунем, ҳамун чи да ҷои обувь да бофанда. Чӣ хелам ҳар рӯз реда, ами саҳар бега чӣ хел кунем. Ака, рости гап, ман худам канал дорам, чӣ дурӯғ бугӯ, ами ютуба 100%-аи хел конкретно намефаҳмам. Рости гап, бисёри чизоша намефаҳмам. Баъд ҳамун дигар блогерое, ки хаяке номшона намегирам, бигӯем, 200 000 зиёд подписчик доранд, 100 000 зиёд доранд, мисол, чанд сари сол шуд, ки бигӯем, канал доранд, пеш мебаранд блогерира, амвора мепурсам. Рости гап, ҳамо акора занг мезанам, мепурсам. Зинда бошӣ, гап нест, саломат бошӣ. Подписчик дорам. Беҳтарин, брат, беҳтарин. Ака, мо на ина бигӯем, дар байни 5-6 моҳ 20 000 шидем, даже мумкин сад 20 000-у 100 нафар мумкин шида бошад, барое ки ма барвақт дида будам, таи 100 нафар буд, мумкин уже 100 нафар шида. Ба пеш, гап нест, брат, зинда бошӣ. Ай Аллоҳ, чанд сум кор мекунӣ як моҳда? Тоҷикистонай? Не, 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 Тоҷикистон нестай, Москвай, Москва, Москва дай. Аки хеле бародаро, ки ман ҳамин чизаш да ҳайрон шудам, ки барои чӣ ана мо ҳамин вақти навора кардем, ки бародаро дастгирӣ кунанд. Ман ҳайрон мешавам, чида ки ҳамин бародар пайдо шида, лайк монетон, ҳамин бародар пайдо шида, ки ҳамин гапа гуфт, ки мақсад видеоро удалить, ки ҳеҷ ка ёрдам дар кор нест, ёрдам накуна. Короче, ман худам ҳамаша мекунам, не ки дурӯғ гуфта накардак ҳамин кора, не ки Худоро шукр, ки аввалаш ки Худо сабаб кард, ки кору бори ман бисёр буд, успеть накардам. Барои якумаш удалить ҳам карданӣ набудам, наметонистам удалить кард. Гуфтам, баннерша алиш мекунем, мегӯм, закрыть, короче, сбор напартоен дигар. Хубе ки на успеть накардам ин корда. 100-та лайк, 50 кас, не ки 10-та лайк. Чиба, чиба? Майли, миём, ҳамунҷа местум, баъд мебарамаш. Бира, бира, тамом, бира, лангари, ҳозир ман мебурам, баъд мебарамаш, бира. Эй, эфир даён. Бира, хай, кор табин, баъд мо мебар. О, вентилятор ҳаминҷа сахт мекунамеш. Э Аллоҳ. Хоб, бародаро, ин ҳамихе, короче, ҳороз қадар даст лайк монетон. Апай Парвона, ҳами одаме ки желание ш набошам, барои чи аввал нагуфтам лайк монед? Одаме ки желание ш набоша, агар миллион бор бугумаш, беҳуда, ҳамун мемондагиш ҳамин дроман баробар мемонад. Хайҳо, гуфтан сабаб мешавад, ки ба ёд мезана, як ягон монданӣ ай хотираш мебурора, дар хотираш мея, мемонад. Не ки ӯ намехостагиш, агар миллион бор бугум, намемонад всё равно. Лайк монетон ку, бобоҷон. Ҳазор раҳмат, брат. Гап нест, бародарҷон, зинда бошӣ. Ноҳ, скорый омад, тинҷӣ боша. Эй худоҷоне, рост не ки одам мешавад. Барои ҳамин акма ростӣ гап намефурам, ки бигӯм чокай ака. Шамолтияка задам ҳаминҷа, шамол ту механдайқа. Рӯзе мерафтум, мебурдум шумонаш, ака Нурдин, мебарам рӯзи. Гап нест, ака. Чӣ гап шид? Намедонам, ба худо, омад, обратно гашта, суроғаро хато гирифта, намедонам. Обратно гашта. Қафо рафтиста, уже бір рафт. Намедонам, кадоми чӣ коре карда, албатта ина бо пеш ай кард. Значит, ягон гап ҳасте, намедонам. Баъд бе документ кор карда кардед. Бе документ хуб нест? Худоро шукр. Парвона, аз куҷо шумо? Парвона е Тоҷикистон. Эй худоҷоне, Панҷакент. О, ма 7 моҳ дар Панҷакент будам. 2017 солдат будам 7 моҳ. Больница и гражданский больница ҳаста ку, гражданин ора мебаранд, ана табобат мекунанд. Хеле ма солдат будам. Ҳамунҷа да лечение кардем, короче. Бурдиш, акай Нуриддин. Соз, ака, чӯкай? Оз миём, ака. Короче, хана чӣ да? Ин аз кориҳо омадаанд, ҳамин рӯ паром истодагианд ҳаминҷа да, чӣ гапе ҳасте, кадоми чӣ коре кардай, намедонам. Озе агар ман боло бубурам, связь гум мешавад. Дар ин лифт дар то 18-ам этажа рафтана полный связь нест мешава, эфир мембара, бародаро. Барои ҳамин дар шамоли ҳаминҷа сақнӣ шиштам. Салом, додари апаш, ман як модар аз ғарибӣ мухлиси шумо. Додарам, худта эҳтиёт кун. Худованд тамоми ғариборо нигаҳбон бошад. Омин. Гап нест, апаҷони ман, зинда бошӣ. Ҳазор раҳмат барои суханҳои хубтон. Ҳамун Панҷакент не, бо як қишлоқ ба зинда зинда мекардем. Ана медонӣ, Панҷакент ама ҷо шуда будам. Ма Саразмайку, Саразмда будам. 7 моҳ ҳамунҷа будам. Аввал Спитаменда будам, то присяга ра қабул кардана да чӣ будем? Нов мегӯянд ку, Спитамен. Ҳамунҷо да будем, баъд аз ҷо чӣ рафтем? Панҷакент рафтем. 7 моҳига Панҷакенда, баъд чӣ кардем? Баъди 7 моҳ чӣ мон бурдан, номаш чӣ буд? Мастчои Нав. Дальше ҳамунҷа хизмата буд кам, баъд хона рафтем ба сари биланд. Унҷа медонам. Кочи. Не, ҷои зурай, бовар кунед, ҷои беҳтарин буд, ҷои хуб буд. Ман 7 моҳ ки ҳамунҷа будам, бовар кунед, беҳтарин ҷо буд да. Шералӣ, салом алайкум. Зоиром Меҳроҷ, алайкум салом, бародар. Инҷо куҷое? Инҷо тарафи Москва, Москва тарафи Котельник чи ҳастае ку, Белая дача, ҳамун тараф. Довуд Тошпулодов, ҳамсинф шинохта дар куҷое? О, Довуд, худоро шукр, соз шинохтам. Чӣ хел нашинохтам? 100% шинохтам. Сози, брат, хуби, саломатиҳо хубай? Ман тарафи Москва даем, брат. Эй, Аллоҳ шукронат. Чӣ гап шудай? Зоиров Меҳроҷ чӣ кард, бародар? Ами канали Ютубом бидро, даринаш бидро, охирон видеома биноли. Як бародари 18сола, бигем ки бандагӣ кардагие, ҳамуро видеоша партофта будем. Ашоти ҳаму камтар чахчах кардем. Шумо қишлоқ Гусар медонедми? Ростша бугум, хеле намедонам, ма оз мегумад. Фароб заставо, ҷои қишлоқҳое ки застава доштем, медонам. Фароба медонам, Деҳнав буд як қишлоқи га, хотирам биромад, уҷара медонам. Шинг, қишлоқи Шинг меган, Шинга медонам. Застава мо пеши ҳамон қишлоқи Шинга буд. Саразм, ҷамоати Саразм, деҳаи Шинг, уҷора медонам. Баъд тарафи Мирхона мегуфтанд, як чӣ мегуфтанд, короче, агар хато накунам. Сароб, Шинг медонам. Ана, Сароб, Шинг, ҳо, хиди хидаш. Ана, короче, ҳамун тараф. Сароб, Шинг. Алҳамдулилло, соз. Фаҳмо, брат, ол тараф Питерда ё. Апай Парвона, худат чанд сол шид Панҷакенда нестӣ? Боз медонӣ, ака доре надорен, оз медонем, ки шаҳри Панҷакент чӣ хел обод шидагия. Беҳадди бад, бовар кунен, ӯ тараф меравед, намегӯ дар Тоҷикистоне, мегӯ Европа рафтагӣ. Ба худо, беҳадди бад обод шидай. Як деҳаи га Ҳушёр ном дошт, Ҳушёрӣ буд, Ҳушёра, номша фуромӯш кардам. Ҳушёрӣ буд ё Ҳушёр буд, ҳамтари деҳара медонӣ, намедонӣ? Нарафта не, ӯ тарафо нарафтам. Ай Чӯбекай, кияй Чӯбекай? Салом алайкум, салом. Як сол пеш рафта будам, 7 рӯз истодам, 4 сол дар Москва. А, беҳтарин, беҳтарин, хеле обод шидай, худоро шукр. Ҳамун чен ман рафта будам, ҳамун вақто 2017 у қадар обод буд. Ман худам ҳами як чанд қа пеш Хуҷанд рафта будам, нияти Панҷакент рафтан кардам, бо рости гап вақт кам буд. Бигем, 2 ҳафта бори дар Хуҷанд будам. Бобоҷон, салом, созем? Алайкум салом, апай Амина, худоро шукр, шумо созем? Ин хел деҳая нашунидагаям. Салом алайкум, салом, Шарифов Неъмат. Неки ганда хушрӯ шудагӣ, неки ганда хушрӯ шудагӣ буд. Солҳои А тебе не сложно будет пересесть тут на ту лавочку? Спасибо. Магазин. Кардам. Иҷа акай калонсол қатъи оила шиштак. Мумкин аст шумо опарагида бирем бишинем? Гуфтам, майли. Пеши яка бирем ку, яка худаш тоқа. Эй Аллоҳ, дар тарафи Белая дача чикоро? Ман асос да чӣ кор мекунам, Довуд брат? Чӣ ном дора, садово да обувь мефурӯшем ҳамуҷа даво. Квартираам ҳамун Белая дачада, Белая дачада квартира дорем, рости гап. Амина каги сози хуби, Гулҷаҳон, саломатиҳо хубай? Кай рафтӣ тарафи хона? Дар тарафи Россия будӣ, кай рафтӣ Тоҷикистон? Иншолло, ки ман ҳами ба наздикиҳо миём, худо розӣ боша, омаданиям. Маъқул нашид, ба худо, вообще. Мерам, бо ҳам Туркия рафтанем, иншоалло, ки мерам. Бо ҳамун ҷои корам файродам дора, ҳамун раисмон мега: «Бихе, биё, мақсад ойлико зур шидагия, ямо да 7000 тари тоҷикӣ мегирам». Мерам, иншоаллоҳу раҳмон, бо ҳамун ҷои пешинам, бо насиб мерам қишлоқ. Парвона, бовар ки, ҳамун қишлоқ, ба худо қасам, ай ку чем айҷада грез грез, ҳамун қишлоқ миллион бор хубай, гӯшо тинг мегардӣ, ба худо. Алҳамд, ман соҳиби як духтарча шидам. Ҳамача худоро шукр, як сол зиёд шуд, туи мара соҳиби духтарча шидем, алҳамдулилло. Худоро ҳазорон бор шукр, зиндагӣ рафтестай, беҳтарин зиндагӣ. Ту дарак надорӣ, брат? Раҳмат, раҳмат. Дар ҷои Довуд, брат, камнамои, вообще на связь, да группаи ҳамсинфодам нестӣ. Группаи ҳамсинфода як қариб 30 нафара, ҳама бачаҳо ҳаста, ҳами худат наметовӣ чота. Кай хона мерай, Набиев Сафаралӣ? Ба наздикӣ, иншолло. О, аки, ҳамаш неъмати Аллоҳай. Кадоме мега худо духтарам ната, духтарои ҳозираи суса, ҳар кас вобастаи тарбия додани хичая. Худованд хича инсофта, вобастаи тарбияи оила мешавад. Муборак шавад. Ай шаҳри Бохтар ку, брат? Рост, аки, як чиза мега Худованд: нафаре радаиша ки дӯст бидора, фарзанд мета, мисол, писар мета, бигем. Кадомиша боз зиёдтар дӯст бидора, ӯра духтар мета. Беҳтарин неъмат ҳами духтарай. Хай, аки, хелае ки гуфти гапҳо, ки бисёриёна гуфтум ку, мегӯянд: «Эй, духтаро ози ҷазир шидагиян, духта намехоҳам». Чемай духта додан да на тан фарзанд ту дастуда ношукрӣ мекунад, дар ношукрии худо гирифтор шай, ҳамун бачаам мемонӣ, ай духтаам, ай ҳамаш мемонӣ. Не ки ҳамаш да алҳамдулилло гуфтан дар кор, бачаам мешава, иншоалло, худо танша нигаҳ бидора. Духтарам синфи як меравад. Э, беҳтарин, Гулҷаҳон, беҳтарин. Туро духтарчаро мешавад. Довуд, худат, брат, зан гирифтӣ, нагирифтӣ дига, ё ки дар ҳамиҷа гаштай ғарибиёда? Шавҳар мебаром ба наздик, 100%. Салом аз Бухорои Шариф. Алайкум салом, мардуми Бухорои Шариф, бародарои ҷон, ҳама каса созен, хубен? Ними қалби мардуми Тоҷикистон ҳамин Бухорову Самарқандай. Э, Амина, и Амина ҳамсинфи худмона, духтари амакима. Охи, Гулҷаҳон, чӣ хел намешиносӣ чӣ, Довуд? Ҳамсинфмона, духтари амакима ай ку, Гулҷаҳон, аму ай. Бахт Муборак шава, бобоҷон. Раҳмат, раҳмат. Шумоам таълиқ дора. Ҳар рӯз ай кор меомам. Рост бигем, квартира мерафтам. Ин рӯзака ба баҳонаи эфирам хеле ҳавои тоза да дам гирифтем. Не ки ба меди ҳавои тозаам яке бисёр тов мехӯрам бела дачада ҳами чиё. Бо наёян ҳамиҷа бор кунам, бигирам, баранам, то саҳара да уҷа маҳкам мумкина. Миём, насиб, худо розӣ боша, ба тӯи Фарруха иншоалло миём, гаҷон, худо розӣ боша. О, синфи мо да мехонда, қатима шиштагӣ буд ку духтари амакимай, Гулҷаҳон. Ин сол духтарчаш синфи як мерафтай. Барои ҳамо ҳами Москва да буд, Россия да будак, рафтак, духтараш ина 1 сентябр синфи як мерава, барои ҳамун рафтак. Оз да ҳамун московский ай. 100% мешинос. Ту чӣ хеле ҳамсинфота дар байни чанд сол шид, 10 сол шид, бирумана, чанд сол шид, дар ин қадар фуромӯш кая, бача? Хай, беҳтарин ай, худованд нигаҳбонтон боша. Рости гап, я чанд вақт шид грипп шидагиам, аиси сулфа ғам метия, аиси грипп натури. Ба худо, ҳамин мардуми чира мебинӣ, ҳами хай номшон нагирам, калазард, хитон медонен, натури, ба худо, натсистан. Ҳами чиза ма бовар кам. Уҷа да он ду нафар шитагия, занишу мара гуфт, ки мақсад мумкина ӯ парада бирай бишинӣ. Дид, ки ман дигар забон қад гап заестам. Майли, гуфтам. Гуфт: «Раҳмат». Омам ми парада шиштам. Ҳамози як миллати хичун да бар шиштагия, як бор намегашт, ки мумкина бирай уҷа бишинӣ. Хай, дунё ҳамия, яка чизоро аҳамиятам додан дар кор неста. Иншоалло, ки ба наздики мо ҳам мерем, ака, аиҷа гуфти ҳамун чи дафт мешем аиҷава. Хоб, дар синфи шумо Довуд кияй? Довуди ҳамсинфмон буд ку. 11 геда будем, а Довуд, ба фикрам, аз шумо 11 ге буд. Мо в будем, шумо 11 ге будем. Ана кишун, Сиёвушун а буданд, Шамшодшун б буданд. Довуд, ай Довуд ҳамсинфи худмон ай. Ҳамсинфҳо ҳамдигар шапони фуромӯш кардиян қариб. Оз баъзеш бовар мекунед, мара мебинам, мега: «Якум бора дидастам». Ай хотириш полни бировардагиай. Ҳамсинфҳо қати яки группада гап мезадем, баъзеш намешиносад, ба худо. 11 а. Довуд, ту ада будӣ, ба фикрам, а қатъи Сиёвушшун. Набиев Сафаралӣ. Э, ба хайр, қапидан таваккал ба худо. Якам ҳавои тоза, ба худо, кор, хона, кор, хона, хеле гандаи бад чияда. Як камтар ҳавои тоза бигирем, баъд гуфта дига милисо мегарданд, дига дилта мегира хонада бисёр шиштан. Боз як камтар дига эфир да бестем, эфира қати мардум паноҳ ба худо мекунем, мерем дам мегирем. Ман беҳади бад афгор шидагим, бирам бо дам бигирем. Дальше яке мебинӣ, ки ягон саго омад, қатидан бурданам. Хоб, фаҳмо, устоза, 11 а будем, синфи хулигано. Бубуҷо, манам қати шумо хондагиём. Насиба Итова, намедонам, ман хеле ному фамилияра, рости гап, дар ҳамин қахоли чӣ мегӯянд, соли хонишимда якум бор шунавидам. Хоб, хай, ҳамсинфида қабул мекунем, ҳеҷ гап нест. Сиёвуши Искандар, Наврӯз дар синфи мо буданд. Ӯ фуромӯш кард? Не, фуромӯшшо накардам. Наврӯзам ами нав дидам. Искандара хай барвақт дида будам, Сиёвушам ами идда дида будам, рости гап, охирон бор. Медидам шун. Шӯхитон кардам. Не, бешӯхӣ, биё, ҳамсинф мегиремад. Ман аз Ҳисорам. Э, зинда бошӣ. Довуда шинохтам. Ина Галҷавон шинохта, дидӣ? Баъд чӣ хел Галҷавонро намешиносӣ? 11 солия мактабда бихонӣ, Довуд, ҳамсинфта нашиносӣ. Ҳақиқат чӣ хелае, Галҷавон? И Довуд ози дар ҳами тарафи Питерай, аки иҷада дига ҳами кам тахча гирифтагиай, барои ҳамин фуромӯш кардае. Ане, Довуд, рост намегум, брат? Айнояи Ҳамадоние, Насиба, айнояи Ҳамадонӣ. Бигем, территорияи Кӯлоб да. Кӯлоб худаш не, шаҳри Кӯлоб не, ноҳияҳои ҳамсоя ноҳия. Насиба, биё, талабаи мо ша. Ина Довуди ҳамсинфи мо мега, биё, талабаи мо ша. Ин мега, ман 11 А мегузарам, 11 В мегузарам. Хоб, дар Москва. Охи. Акай Бобоҷон, ҳамун бандагӣ кардагӣ аз шаҳри Туз аз куҷои Усмон? Рости гап, ами қаша медонам, ай шаҳри Тузай, ай куҷои шаҳри Тузай, рости гап, намедонам, ай шаҳри Тузай ами қаша медонам. Довуд манам 100% медонам. Чӣ? Довуд манам 100% медонам. Оҳ, бачаи Довуд қатита уже шиносай. Уже шумо ҳамсинф шидагел, ма бедарак. Хай, мара роҳбари синф бигирен. Э, ба худо, фуромӯш кардам. Динам мешиносам ай пеш. Не, мо худмонро нагирифтаем, бародар. Ҳеҷ вақт, бародарҷон, ба худо, дар ҳамин дунёе ки 2 рӯза, одам бояд ҳеҷ вақт. Не, ман ака шӯхӣ мекунам, медонам, ака хита нагирифтай. Ба худо, беҳтарин бачаи, брат. Просто ака як шӯхӣ кардам, ки гуфтам хита гирифтай. Ман медонам, худати феъла надорӣ, не ки як чизе ки дунё, ба худо, гуфти гапҳо, чӣ қадар одамои сумдору чӣ қадар одамои фикчихт мурд рафт. И дунё 2 рӯза, ба худо. Номаш чия? Шаҳри Туз. Ӯ, короче, 29-и 08, короче, ҳами август. Салому алайкум, сози, родной, Шамс Қурбонов. Алайкум салом, бародарҷон, алҳамдулилло, худо сози, хуби, саломатиҳо ҳама хуба, хонавода, аҳлу байт ҳама хуба, иншоалло. Салому алайкум, сози, родной. Ин ҳамал ки ғарибӣ да ин ҳами грипп гаштем. Хай, навтари Довуд, братан, родной, гуфти ҳамун чи ки бачаи да. Шинохтам охи Довуд. Эй, Аллоҳ, хай, ҳами Довуд шинохта буд, шинохтагӣ ма, короче. Шинохтан, нашинохтан муҳим нестай, муҳим ие ки ранги чӣ мегӯям, как тоҷик бори ҳамсӯҳбат шем, гап занем, ҳамия. Як шар нест, ма ҳар яке мардуме ки эфирда медурояд, обязательно бояд ман бишиносам, кия, як ҷое. Муҳим ҳамие ки ҳамдигармонро дастгирӣ кунем, дар қанати ҳамдигар бошем, ҳамиш баста. Шинохтам охи Довуд. Ова как Довуд арӯс ман буд. Довуд арӯси ман буд. Астағфирулло, тавба. Ман нафаҳмидам, худо, нари модари ман, нафаҳмидам. Ба худо, мо вообще нафаҳмидам, нари модари, шӯхӣ дорем. Ба меди шӯхит мара чӣ хел бугум, шок дағалтундӣ. Тавба, тавба. Салому алайкум. Алайкум салом, апай Фарзона. Модаи хай, Худо нигаҳ бидора. Овозом гирифта, ба Худо, ранги мусафед меброя овоз. Хай. Иқа ханде гуфтум дар ғарибиҳо. Беҳтарин ай, беҳтарин ай. Ба меди хандондан қариб дилам бизана, талхам букафа. Гуфтум нарай модай, нафаҳм наро модай. На дар кура. Ой, ёфти. Эх, Худоҷоне. Короче, Парвиз Дарвешов. Довуди Ҳамона. Ова, ова. Ними рӯш сабзина буд, нимиш сафед. Довуд як қисми руд сабзина буд, як қисми гашт сафед буд, а? Довуд? Довуд родной, я родной. Не, я ру бадку. Ина гапи ҳақа гуфт, мега Довуди сияру буд ку. Бобоҷон, 4 сол бест ба набра. Наби э ма 4 соли ҷа агар бестам, хидмат гражданство мекунем. Иҷада ма як рӯз истоданам дига намефурам. Овоз сия сафед. Алабла, короче. Хай, шӯхӣ шӯхӣ, Худо ҳамаи вақт хурсанд бошен. Ҳамаи вақт ҳамин хел сарҷамъ, хуши хурсанд бошен. Довуд ганда хушрӯая. О, ба фикрам. Хай, дар куҷое бошен, Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша. Хеле шӯхӣ кем, хандидем. Хай, дар ҳаққи ӯ додарак дуо кунем, ки Худованд гурша пурнур кунава, рӯшан кунава, дар қабристон саволош дар осон бигардонава, Ҷаннатулфирдавса насибаш бигардона. Дар ҳаққш дуо кунен ҳамун додарава. Иншолло, ҷои ҳамамон ҳамун ҷае. Худо марги ба обрӯмон бита. Ҳамамон як рӯз на як рӯз мерем. Ман як ҷо медонам, 5 минут пас мумкин дар Ютуб меброяд, ки Бобоҷон Медиа вафот кард. Мисол да. Бобоҷон Медиа, мисол, вафот кард. Ира ҳеҷ кас ждать надора, як ками чиз меброяд, худтон ҳайрон мешавед, мегӯяд, 10 минут пеш ҳамин эфир карда буд охи. Ҳеҷ кара бовариш намеяд. Аки дунё ҳамияй, бародаро. Як рӯз на як рӯз мемрӣ. Довуд мегӯяд, ки Насиба, рақамота те бину қошома. Қошоша набин, ки тақат мекафа. Қошош пайвандай. Ӯ ҳамшари манай. Ти хита як бор ай Ҳисор мегирӣ, як вақт хита ай шаҳри Туз мегирӣ, ман нафаҳмидам вообще та ай куҷоӣ? Кӣ мурдай? Юлдуз Якимова. Апа Юлдуз, канали Ютубам дарини канал бидроли, охирон видеои партофтагим абин, апаҷон, ҳамаша подробно фаҳмондагим ҳамуҷада. Шаби ҳама хуш. Набиев Сафаралӣ. Гап нест, зинда бошӣ. Хайна, айноми ҳамин Набиев Сафаралӣ, айноми худам ина. Айноми ҳамаст, ҳамата шаби хуш мегӯм, бародаро. Зинда боше, раҳмат мегӯм, кадомед ки то ҳозира, аввал то охира дар ҳамин эфири ма буден. Мо ҳам бирем, як ужин кунем, бо дам бигирем. Паноҳи Худо ҳаматон, Худованд нигаҳбонтон боша. Барое ки ма то ӯ 18 этаж буроман аз связь дар лифт гум мешавад, дига наметавонам эфира чӣ када. Барои ҳамин, бародаро, ма эфирма мекушам. Шаби ҳамат хуш, паноҳи ҳамат ба Худо, Худованд нигаҳбонтон боша. Иншолло, бо кане ки вақт шид, бо ана эфир мекунам. Ман чанд қабл эфирда набудам, бо иншолло эфир мекунам. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Кадомед каналда обуна нашиден, обуна шен. Видеои нава, иншоалло, ки бо мепартоем, ки бародар да чанд сум барои маи ҷамъ шид, ёран мепартоем. Бидуроен, канала дастгирӣ кунед, видеоро обязательно тамошо кунед, лайк монед, паҳн кунед. Худованд нигаҳбонтон, дар паноҳи Аллоҳ, бародарон.